салом алейкум дӯстони азиз. мо имрӯз бо хоҳишу дархостҳои шумо суруди падар пешниҳод мекунем баҳри шумо. То охир тамошо кунед. оҳанги Беҳрӯзи Сафарзод. марҳамат. ин чӣ тақдирест бар сарам, ки баргашому саҳарам, қадар ҷонисти дар барам, ман бе ту хуни ҷигарам. ин чӣ тақдирест бар сарам, ки баргашому саҳарам, қадар ҷонисти дар барам, ман бе ту хуни ҷигарам. қадар ҷонисти дар барам, ман бе ту хуни ҷигарам. имрӯз ба ҳар ҷо дар бадар, туро меҷӯям э падар, э давлати тоҷи сарам, туро намеёбам дигар. имрӯз ба ҳар ҷо дар бадар, туро меҷӯям э падар, э давлати тоҷи сарам, туро намеёбам дигар, туро намеёбам дигар. ин чӣ тақдирест бар сарам, ки баргашому саҳарам, падар ҷонисти дар барам, ман бе ту хуни ҷигарам. ин чӣ тақдирест бар сарам, ки баргашому саҳарам, падар ҷонисти дар барам, ман бе ту хуни ҷигарам, ман бе ту хуни ҷигарам. гаштамам фиғону фарёд, ҳайфи умрам рафта барбод. эй худои офаридгор, манзилашро бикун обод. гаштамам фиғону фарёд, ҳайфи умрам рафта барбод. эй худои офаридгор, манзилашро бикун обод, манзилашро бикун обод. ин чӣ тақдирест бар сарам, ки баргашому саҳарам, қадар ҷонисти дар барам, ман бе ту хуни ҷигарам. ин чӣ тақдирест бар сарам, ки баргашому саҳарам, қадар ҷонисти дар барам, ки баргашому саҳарам, қадар ҷонисти дар барам, ман бе ту хуни ҷигарам, ман бе ту хуни ҷигарам, ман бе ту хуни ҷигарам.